бисёри торговые агентҳо мегӯянд, ки савдои ман поён аст, маоши ман кам мебарояд. Сабабаш дар чӣ бошад? Сабабаш дар он аст, ки шумо маҳсулоти худро бо пуррагӣ намедонед. Яъне бо пуррагӣ гуфта, шумо агар 25 намуд маҳсулот дошта бошед, ҳамашро бояд аз ёд донед, нархош қади, граммош қади. ин як. дуюмаш, шумо бояд донистантон дар кор, ки дар ҳамун минтақа, дар ҳамун мағоза кадом маҳсулоти шумо меравад ва анализ кардаантон дар кор конкурента чӣ маҳсулоташ ҳамунҷа дар афзодай. монанди ҳамун чӣ маҳсулот шумо доред, ки ҳамунҷа монед, полка витринашда маҳсулоти шумо равад. сеюмаш ин аст, ки бояд дастафшигро назорат кунед, яъне дар мулоқот бошед. агар шумо бо дастафшиг, бо магазинчӣ дар мулоқот набошед, заявкаи гирифтаи шумо, яъне як рӯзи кор кардагии шумо бекор мешад, ҳичи фоида намебиёрад. баъз рад мекунад маҳсулоти шумоя, бортона абрад намебиёранд, магазинчӣ маҳкам, дастафшиг магазина наёфт. ин ҳамаш айби худи шумо ҳаст, ки шумо бояд инро дар таҳти назорати худ гирифта ва маоши худро зиёд кардани шумо аз ҳамин чизҳо вобаста аст. саломат бошед.